занҳо ки худ заиф ҳастанд, аммо баъзе гургсифатон, баъзе сагсифатон ба заифии ҳамин занҳо нигоҳ накарда онҳоро мисли хар азоб медиҳанд. Аммо дигар миллат, яъне ки ҳамин рус ба ҳамин зани тоҷик кӯмак карда истодааст. вақте ки ӯ мард худро дар оина мебинаду мегӯяд: ман мард ҳастам, куҷо шуд ин мардии ту? куҷо шуд он номусе ки мегӯӣ ман зани тоҷикро муҳофизат мекунам, ман зани тоҷикро посбонӣ мекунам, то ин ки дигарон ба инҳо зараре нарасонад, аммо бо дасти худ ба ҳамин занҳои худамон азобу шиканҷа дода истодаем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки сабти моро то охир хуб гӯш кунед ва ба дигарон ҳам равон кунед. ин яке аз аҳволи бадтарини зани тоҷик дар дасти як марде, ки худро мард меҳисобад, аммо шағоли тайёр аст. ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони азиз, раҳмати худованд ва баракати ӯро бар ҳамаи шумо хоҳон ҳастам. вақте ки мо бо бисмиллоҳ сухани худро оғоз кардем, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, бисёре шумо ба ин шабакаи мо бовар намекунед, вале шабакаи мо дар асл исломӣ нест. вале ҳамон қиссаҳое ки нақл мекунам, инҳо ҳама аз саҳифаҳои иҷтимоӣ гирифта мешавад. ва баъзе суханҳо ва баъзе наворҳо нисбати баъзе занҳо мекунем. онҳо низ бо ин фанду фуреб аз мардҳо, айнан аз ғарибон, пул меситонанд ва онҳоро дар чорни списка мегузоранд ва бо ин фанду фуреб пули мо ғарибҳоро мехӯранд. мақсади ман пас задани занҳо нест, вале дар байни занҳо чунин занҳое ҳаст, ки ҷавон ҳастанд. бо ҳамин ҷавонии худ баъзе мардҳоро фиреб медиҳанд. имрӯз бошад марде, ки худро дар оина мард мебинаду дар асл дар дили ӯ фикру хаёлаш мисли саг аст. як зани тоҷикро истифода бурд ва баъдан ҳомиладор кард. баъдан ӯ зан кӯдакдор шуд. бо ҳам зиндагӣ карданд. вақте пас аз як соле ки онҳо фарзанддор шуданд, фарзанди онҳо яксола мешавад ва ин мард ин занро бо фарзандаш аз хона пеш мекунад. албатта дӯстони азиз, ҳар он сухане ки ман нагӯям, ҳар он сабте ки ман накунам, боварии комил дорам, ки бисёре шумо бовар намекунед, барои оне ки фикр мекунед инҳо ҳама афсона ҳастанд. не, мо мард ҳастем. вақте дар кӯчаҳо бисёр мегардем, вақте бо кору бор бисёр дар метроҳо мегардем, бо ин ҳодисаҳо мо рӯпарӯ мешавем. албатта одати мо блогерҳо ҳамин аст, ки мехоҳем хабареро бишнавем ва паҳн кунем, то ин ки дигарон бохабар шаванд. як зани тоҷик ба мушкилие меафтаду ба ҷавонҳои мо муроҷиат мекунад. онҳо ҳама барои ҳангоми муроҷиаташро шунидан даъват мекунанд, даъват ба ҳамхобагӣ. бинед, ки мо мехоҳем ки хайр кунем, аммо хайре ки мо кардане ҳастем, мехоҳем аввал истифодаш барем, баъдан хайре ки кардане ҳастем дар ҳаққаш бикунем. ин зан аз қурғонтепа, яъне ки бо номи ҳозираш аз бохтар аст ва ин суханҳоро гуфт. ман хостам навор кунам, вале ӯ розӣ нашуд ва нагузошт. ҳамин тавр зиндагиашон 1 сол давом медиҳад, пас аз оне ки фарзанддор мешаванд бо никоҳ. айни ҳол ӯ зан сарсону саргардон ба баъзе аз ҷавонҳои мо муроҷиат мекунад, онҳо рад мекунанд, қабул намекунанд. баъдан маҷбур мешавад ба як блогери рус барояд, то ин ки аз ӯ кӯмак пурсаду ҳамон мардҳое ки ҳамон баъзе бономусҳое ки ӯ наворро мебинанд, ки дар канали як рус ҳаст, ба ин зан кӯмак кунанд. мегӯяд ҳангоме ки ин пешниҳодро ба ҳамон блогери рус мекунад, ростӣ ӯ мисли оне ки мо даъват ба ҳамхобагӣ мекунем, яъне ки мехоҳем бо ӯ ҳамроҳаш наздик шавем. мегӯяд ӯ блогер чикар кард? дар ҷеваки худ,
чӣ қадар пул дошт, нисфашро доду ва ӯро навор кард, дар шабакааш гузошт. бинед ки бо занҳои мо чунин муносибат мекунанд, чунин муомила мекунанд. ба баъзе аз муносибатҳое ки мо рафтор дорем, кирдораи мо нисбати ба ҳамон беимонҳо, яъне ки русҳо, бовар кунед чӣ қадар фарқ дорад. куҷо шуд он номуси мо? ҳангоми зани тоҷик ба мушкилӣ меафтаду аз мо хоҳиш мекунад, мо намекунем, вале аз як рус хоҳиш мекунад, ӯ рус ҳам кӯмак мекунаду ҳам хоҳишашро иҷро мекунад. мақсади ман ҳамин аст. мо ҳеҷ гоҳ намехоҳем ки як зани тоҷик дар ғарибӣ, айнан дар ҳамин зимистони сардӣ дар кӯча бимонад. вале бародарони азиз, ҳар як зане хоҳиш мекунад аз мо ва шумо илтимос, кӯмак карданӣ ҳастем. фақат аз барои Аллоҳ ва рӯзи қиёмат кӯмак кунем. кӯмак накарданӣ ҳастем. ҳеҷ гоҳ ба даъват ба ҳамхобагӣ накунем, зеро ки ин кори мо бефоида ҳаст. ин кори мо ягон роҳи хубе надорад ва ҳеҷ гоҳ мо бо ин корамон ба нияти хуб ва ба мақсади худ нахоҳем расид. баъд як чизи дигар, дӯстони азиз, ҳар як наворе ки ман мекунам, мақсад баъзе аз мушкилидорон аз мо хоҳиш мекунанд то ин ки кӯмак кунем. баъд наворашро мегузорам. аз ҳамаи шумо илтимос ки дидам шумо 5 рубл, 20 рубл партофтед. карданӣ ҳастед, хайри хуб кунед. накарданӣ ҳастед, ҳам онҳоро ҳам худро фиреб надиҳед. мақсади мо танҳо кӯмак кардан ба мушкилидорон аст. танҳо кӯмак кардан ба занҳое ки дар хориҷа ҳастанд. аммо занҳое ки шуморо фиреб медиҳанд, шуморо рақам медиҳанду шумо ба онҳо пул мегузаронед, вақте занг мезанед ӯ рақам куштанӣ ҳаст, ба ин корҳо асло бовар накунед. зеро чунин бо фанду фиреб баъзе бачаҳо аз духтарҳо истифода бурда ба чунин корҳо даст зада истодаанд. огоҳ бошед, ин афсона нест. ин ҳар он чизе ки ҳаст танҳо ҳақиқат аст. ин буд камтар суҳбати мо дар ин бора. худованд ба ҳамаи шумо файзу баракат барори кор ва дар роҳи рост ҳидоят фармояд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.